салом алейкум дӯстони азиз, барномаи ногуфтаҳост бо абдураҳим бобоҷонов, маъруф бо номи раҳими ғармӣ. абдураҳим бобоҷонов 4 марти соли 1979 дар рӯстои почаи поёни ноҳияи Рашт дар оилаи зиёи Муҳиб Бобоҷонов, ки роҳбар яке аз хоҷагиҳо дар камароби ноҳияи Рашт кор мекард ва баъд ба боғдорӣ машғул шуд, чашм ба олам кушодааст. феълан ӯро дар тамоми кишвар ва берун аз он бо номи раҳими ғармӣ. салом алейкум раҳим. салом орзуҷон, хуш омадед, хуш омадед. ман роҷеъ ба зиндагии шумо, роҷеъ ба саргузашти шумо аз даҳони ёру рафиқ дӯстон хеле зиёд шунидам. мегуфтанд ки ин ҳам мисли дигар бачаҳои тоҷик як рӯзе рафт ба ғурбат, бо тиҷорат машғул шуд, кораш омад кард, баракати зиёд дарёфт. аммо имрӯз ман мехоҳам тамоми ин пайроҳаи паймударо хулоса бикунед ва бигӯед ки ин роҳ чӣ душвориҳо дошт. ба фикру андешаи мо ҳеҷ роҳе бехор ва ҳеҷ коре бемушкилӣ нест. инсонҳое дар зиндагӣ муваффақ мешаванд ки онҳо ҳеҷ гоҳ ба душвориҳо эътибор намедиҳанд. албатта мушкилиҳо ҳастанд ки моро обутоб метиҳанд ва умуман бемушкилӣ, беқинигарӣ зиндагӣ ҳам он қадар лаззате надорад. агар донаи гандум сахтиҳои санги осиёбро таҳаммул накунад, ҳеҷ гоҳ ба орд мубаддал намешавад. абдураҳим бобоҷонов дар моҳи шарифи рамазон, моҳи шарифи рамазон аллакай гузашт, ҳамаи шумо медонед, тасмим гирифт ки як иқдоми хайрхоҳонаеро роҳандозӣ бикунад ва тавассути ин иқдом 20 нафарро аз оилаҳои камбизоат соҳиби манзили истиқоматӣ кунад. ман шунидам аз ҳамкасбонам, аз ҳунармандон ки ин иқдом давом дорад, аммо намедонистам ки чӣ гуна ва бо чӣ шарту шурут. ин лаҳза биёед аз раҳим мепурсем ки одамонро чӣ гуна интихоб карданд, аз кадом қишр, аз кадом табақа ва чӣ гуна. ростӣ дар бисёр давлатҳои хориҷ ҳам будем, давлатҳои пешрафта ҳастанд ва дар он ҷойҳо ҳам табақаи ниёзманд ҳастанд. инчунин дар тоҷикистони худамон табақаи ниёзманд ҳаст. умуман дар бисёр сафарҳо ва дар бисёр суханрониҳои ҷаноби олӣ барои ёрдани ниёзмандон, ятимон бисёр таҳкидҳо карда буданд. дар асоси ин гуфтаҳо мо ба худ вазифа гузоштем ки ин иқдоми хайрхоҳонаро ба анҷом расонем ва ин 20 нафарро ба манзили зист таъмин кунем. рости гап, дар вақти интихоб мо кӯшиш кардем ки эҳтиёҷмандонро мо аввало ба 3 гурӯҳ ҷудо кардем. гурӯҳи аввал ин муҳтоҷ, гурӯҳи дуюм муҳтоҷтар ва гурӯҳи сеюм муҳтоҷтарин. мо кӯшиш кардем ки ин нафаронро аз гурӯҳи муҳтоҷтарин интихоб кунем. бахшида ба рӯзи ваҳдати миллӣ иқдоми хайрхоҳонаи соҳибкори ватанӣ раҳим бобоҷонов имрӯз ҷамъбаст мешавад. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, маросими ҷамъбасти иқдоми хайрхоҳона дар тарабхонаи бураки шаҳри душанбе барпо шуд. ҳарчанд абдураҳим бобоҷонов хост ки ин маросим пӯшидаву пинҳонӣ гузарад, аммо корбарони шабакаҳои интернетӣ аз ҷумла
ҳунарпеша саъди исмоилов ва корбари интернет қурбон нигматов ки дар интихоби касони бенаво ҳисса доштанд барои шаффофияти кори худ ва ташвиқу тарғиби некиву накӯкорӣ ҳамчунин инсонпарварӣ талош карданд то маросими ҷамъбасти иқдоми хайриявиро дар шакли як ҷамъомади дӯстона гузаронанд. ташаккур ба шумо. мо дуои шуморо гирифтем. акнун шумо соҳиби хонаи истиқоматии худатон мешавед. боз як қарсаки дигар. абдураҳим бобоҷонов қабл аз маросими мазкур гуфт ки расонаӣ кардани хайрхоҳӣ дуруст нест, аммо таҳиягарони ин барнома аз он ҷумла ман ва дигар масъулини иқдом тавсия доданд ки як ҷиҳати аъмоли хайр бояд ки ошкор шавад. ин ҳам бошад ба хотире ки накӯкорӣ, гуманизм, инсонпарварӣ дар ҷамъият ба анъанаву одат табдил ёбад. ин 20 нафар аз як маҳал ё ки аз як ноҳия нестанд. ин 20 нафарро мо аз тамоми гӯшаву канори тоҷикистон интихоб кардем. 20 нафар не, 22 нафар. зеро мо медонем ки шумо ғайр аз ин 20 нафар боз ду ҳунарманди номии кишварро низ соҳиби хонаи истиқоматӣ кардед ки яке бахтиёр раҳимов асосгузори гурӯҳи ғарибшо, гурӯҳи ҳаҷвнигорон аст ва дуввуми гулбаҳор ғаффорова, ҳунарпешаи бисёр мумтоз аз театр студияи хандин камон. ин ду нафар дар нақшаи мо набуданд. як чанд рӯз пеш мо аз ин сару садо шунавидем ва дидем ки ин ду нафар ҳам мушкилӣ доранд ва дар ҷодаи санъат ин нафарҳо дар халқ хизмат карда бианд ва мо ин ду нафарро ба манзили зист таъмин кардем ва хеле хурсандем. соҳибкор ватандӯст одами ободкор ҳастанд, одами бовар кунед бо нангу номус, бо виҷдон ҳастанд. марди ҳалиму хоксор раҳими ғармиро ба ман худованд расонд. бо вай кас гуфтугӯ кардам ва бо як осонӣ, бо як ҳамту гуфтугӯи телефонӣ вай кас гуфтанд ки апаҷон мушкилии шумо паси сар шуд ва ман зиқ нашавед, ман дастгирӣ мекунам, шумо соҳиби хона ҳастед, тамом, ягон чизо дига фикр накунед. гуфтанд ман бовар кунед, бовар карагим не ҳамин чиз бою. ман гуфтам наход ки амихел мешавад меамихел. гуфтам тамом апаҷон, ягон хиз зиқ нашавед, ами мобайни 2 рӯзда шумо соҳиби хона мешавед ва ҳамин хел шуд. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, бинандагони гироми қадр. чанд муддат пеш як навори пешниҳоди шумо карда будем дар бораи мушкилоти манзил нисбати ман ва бовар кунед ранги як мӯъҷизае буд. ин мушкилоти 30-солаи ман рафт, ба дуриҳои дур рафт, бо шарофату дастгирӣ ва шафоати як фарзанди миллати тоҷик, раҳим, бо тахаллуси раҳими ғармӣ. анвои кӯмак ҳар хел мешавад. одамон озуқаворӣ метавонанд кӯмак бикунанд, ё ин ки як миқдор маблағ ё як халта орд ё як миқдор биринҷ. аммо шумо хонаро интихоб кардед ва хона ин аввалан ки чизи арзон нест, дуввум чаро шумо маҳз хонаро интихоб кардед? нафаре ки як сарпаноҳ надорад ҳамеша фикру зеҳнаш парешон аст ва оромиш ҳам надорад. ба ҳамин хотир мо ба ин нафарон мо хона муҳайё кардем ва ман боварӣ дорам ки ин нафарон дар хонаҳои худ як оромише пайдо мекунанд. раҳим, ҳоло ҳамин ҳоло шумо гуфтед ки инсони бехонаву дар фикру андешааш парешон аст, оромиш надорад. шумо аз куҷо медонед, агар аз сар нагузаронда бошед, аз куҷо медонед ки инсони бехонаву дар парешонхотир аст? мо ин кӯчаҳоро гузаштаем. мо дар ғарибӣ будем, дар ҳиҷрат будем, иҷоранишин будем. ин дар ҳақиқатан мушкилӣ ҳам дорад. ин дарди 20 нафар, ин дарди онҳо нест, ин дарди ҳамаи мо ҳаст. ҳаминро пурсиданиам ки чӣ лаззат дорад накӯкорӣ, раҳим?
زیرا خیلی ها کارهای نیک رو انجام میدهند. میدونید به چه خاطر؟ به خاطری که انسان باید کاری نیک بکند. یعنی این یک وظیفه هست که مثل وظیفه خانگی طلبه باید اجرا کنند در خانه، همین خیل. اما میبینم که نکوکاری بیشتر از یک وظیفه است برای شما. درست خیر کردید. خیر هم یک لذتی دارد که از همه لذت ها بالاتر. ما اگر فرض کردیم در ساحل بحری یا که در دولت های خارج در یگان مهمانخانه از همه با حشمت رفته استراحت کنیم، البته لذتی دارد، اما لذتی زودگذر. اما ما یتیمی را نوازش میکنیم یا که حاجت یک نفر را میبروریم یا یک کار خیر را به انجام میرسانیم، این یک لذتی وصف نکردنی دارد. یعنی از اینجا برمیآید که انسان باید کپیتالش را، ذخیره مالیش را، سرمایه‌اش را افزون کند و بعد به نکوکاری دست بزند. همینطور؟ نه، اصلا نادرست است. مهم نیست که ما اولا پول مال زیاد جمع بیاریم بعد خیر کنیم. هر یک نفری، هر یک شخصی عادی میتواند که یک خیری رو انجام رساند. میتواند با یک گپی نیک، با یک گپی خوب و دستیاری به یک کس دراز کردن، این البته با پول و مال وابستگی ندارد، این با طبیعت انسان وابستگی دارد. اگر ما برای خوشبختی و خوشحالی دیگران کوشش کنیم، ما خودمان خوشبخت و خوشحالتر میگردیم. امروز ها ما میبینیم که در کوچه ها، در خیابان ها آدمانی نادار، آدمانی احتیاجمند، آدمانی دارا را جستجو میکنند. به خاطر از آنها یگان چیز پرسیدن، یگان مشکلی خود را برطرف کردن. اما این گونه نباید باشد. برعکس، آدمانی دارا باید که آدمانی کمبیزاعت و آدمانی احتیاجمند را جستجو کنند. اگر در این دنیا یک مقداری کمی هم باشد، ما اگر با آنها یگان چیزی مهیا کنیم، شما تصور کنید که آنها آخرت ما را آباد می‌سازند. وقتی که ما میگیریم دست‌هایمان پر می‌شوند، وقتی که ما میدهیم قلب‌هایمان. عبدالرحیم بوبوجونов اولین بار سال 1996 در 17 سالگی از تاجیکستان به روسیه هجرت کرد. تجارت خود را اولا او در شهر کراسنویارسک آغاز نمود. همزمان او دستپروری ارشد مکتب گوشتینی طرز آزاد در کراسنویارسک بود. میگوید که ورزش و ریاضیات برای رشد جسمانی و ذهنی او زمینه فراهم آورده است. تا حال شوق زیادی به ورزش و ریاضیات دارد. اصلا مبلغ پول و مال در زندگی هر انسان موقع گوناگون دارد. یکی حریصانه پول را دوست می دارد، عاشق پول است. یکی خیر مناسبت مقرری دارد با پول. سومی پول را همچون یک واسطه برای برآورده کردن آرزو و آمال و نقشه هایش استفاده می برد. رحیم، روشنی بیاندازید و بگویید که موقع پول در زندگی شما چگونه است؟ آیا انسانی سرمایه‌دار عاشقانه و دیوانه‌وار پول رو دوست می‌دارد یا نه؟ آرزو جان، من به این سوال شما با دو مصرع شعر مولانا جواب میدم. مولانا میگوید که آب در کشتی هلاک کشتی است، آب اندر زیر کشتی پشتی است. اینجا مولانا قید میکنند که آب برای کشتی هم خوب است و هم بد. آب اگر درون کشتی درآید، کشتی رو غرق می‌سازد، غرق می‌کند. اگر آب زیر کشتی باشد، کشتی به یک ساحل رفته می‌رسد. پول و مال هم مثل همین هست. اگر ما مهر پول و مال را در دل خود جای کنیم، مثل همان کشتی غرق می‌شویم. اگر ما طرز درست استفاده بردن پول را دانیم، ما به مقصد خود می‌رسیم. میخوام راجع به مولانا بپرسم، شعرهای مولانا رو دوست می‌دارید؟ به حد. از اشعارش جهان جهان معنی می‌بردارم.
одина шоева гулнисо соҳиби хона шуд. ин зани бемор то кунун сарпаноҳе барои зист надошт. инҷо гулнисо шоду хурсанд аст. дар гӯшаи дигаре раҳимова файзигул аз ҳаяҷони зиёд намедонад чӣ бигӯяд. ай ҳаяҷонам қалбимозре худованд гаҳкун боша ки моро ай холи бузорӣ пробарди. мо дар вагон зиндагӣ мекардем, азоб доштем, хитоб доштем. худо падару модарашона нигаҳбон боша, ҳамеша хушбахт боша. накай раҳима худованд ба иқболу обруш кунам. худованд ба қулои баланд бираса, парвардигор хориш накунад. чӣ муроду мақсаде дора бачам ба муроду мақсаде дора ки моро азоб ай хитоб бировард. соҳиби як килба кард, мо дар килбаи хумон омадем, дуромадем. худованд нигаҳбонаш бошад. дар интихоби 20 нафар эҳтиёҷмандон дӯстон, бародарон ва ҳамкорони Абдураҳим Бобоҷонов ба ӯ кӯмак карданд. ба хусус модараш бо маслиҳатҳои судманд дар ин иқдом ҳиссаи арзанда дорад. ин 20 нафар якдигарро намешинохтанд, вале иқдоми инсонпарваронаи Абдураҳим Бобоҷонов онҳоро умрбод ошноӣ дод. ба онҳо фараҳ, табассум ва хушбахтӣ эҳдо намуд. дар масъалаи хушбахтӣ як ривояте ҳаст. ман ин ривоятро ба шумо нақл мекунам. хушбахтиро аз инсон бояд пинҳон кунад. ва яке мегӯяд ки хушбахтиро мо бояд ки дар як қулаи кӯҳи баланде пинҳон кунем. дигарон мегӯянд на, одамон қулҳоро фатҳ мекунанд ва хушбахтиро меёбанд. ва инҷо дигаре мегӯяд ки мо бояд ки хушбахтиро дар зери замин пинҳон кунем. ва боз инҷо нафарон мегӯянд ки на, одамон ба зери замин ҳам роҳ меёбанд. ва нафари дигар мегӯяд ки биед хушбахтиро дар як сайёраи дур аз замин пинҳон мекунем. ва боз фикр мекунанд, мегӯянд ки одамон ба сайёраҳои дигар ҳам роҳ меёбанд. аз он ҷо хушбахтиро меёбанд. ва дар охир як шахси бузург мегӯяд ки биё мо хушбахтиро дар дохили худи инсон ҷо мекунем. ва мо мебинем ки имрӯзҳо одамон хушбахтиро дар ҳар тараф, дар ҳар куҷо ҷустуҷӯ мекунанд. аммо намедонанд ки хушбахтиву саодат дар худи мост. мо бояд ки хушбахтиву саодатро дар дохили худ ҷустуҷӯ кунем. инсонҳои муваффақ тамоми пайроҳаи паймудаашонро дар як ибора ё дар як ҷумла хулосабардорӣ мекунанд ва ин ба шиори зиндагии онҳо табдил меёбад. ин замон аз раҳим бипурсам ки шумо дар зиндагӣ чӣ шиор доред? бале, шиори ман хизмат ба инсоният. нест одаме ки беорзу зиндагӣ бикунад. ҳар як инсон фикр мекунад то охирин нафаси зиндагиаш як орзуи кӯчакеро дар дилаш мепарварад. баъди ин ҳама муваффақиятҳо шояд боз бошад орзуи дар дили шумо ки амалӣ нагардида бошад. мо ҳамеша мехоҳем чизеро ба даст биёрем. одам чизеро ки ба даст оварда наметавонад доимо ҳарис аст, мехоҳад ки ба даст биёрад. вақте ки мо ба даст меорем мебинем ки як чизи оддӣ аст. аммо мо бояд кӯшиш кунем ки ризогии худованд ва ризогии падару модарро ба даст биёрем. инсон вақте ки ҳарду чизро ба даст меорад, ҳамин хеле ки дуньёро ба даст овардааст. абдураҳим бобоҷонов дар давоми солҳои соҳибкории худ чандин муҳоҷирони меҳнатии тоҷикро бо кор дар қаламрави русия таъмин намуд. дар таъмиру навсозии роҳҳои нақлиётгардӣ аксар мавзеъҳои водии рашт низ саҳми босазо дорад. ифтитоҳи кори тарабхонаи дюрак дар пойтахти тоҷикистон ҳам аз ақидаҳои созандаи ӯст. ҳоло ҳамин ҳоло дар барномаи мо имкони бисёр васеъ аст аз худи раҳим бипурсем ки аккаунти расмии худаш чӣ аст ва чӣ гуна аст. оё қайд шудаед дар ин сомонаҳои иҷтимоӣ, дар шабакаҳои иҷтимоӣ ё на?
дар ягон шабакаи иҷтимоӣ саҳифа надорам. Тамоман. البته من میدونم که برای شما خوش نمیآید وقتی که یک نفر از نام شما حرف میزند و میگوید که من رحیم غرمی ام. خوشتون میآید؟ نه. برای همین من توصیه میدم که شما صفحه رسمی خود رو در شبکه‌های اجتماعی بکشید برای همین مسئله که مردم نتوانند مثلا راهزن‌های اینترنتی اغواگران اینترنتی نتوانند از نام مقام شما استفاده ببرند. این یک. دومش حالا تجارت، ترغیب کارهای تجارتی را نیز توسط اینترنت به راه میمانند. این شاید یک ذره کمک کرده تواند در پیشروی کارهای تجارتی شما. این مسئولیت من است. اگر قبول کنید مرحمت. بله شما درست گفتید. بعضی از دوستان هم مشورت دادند که یک اکاونت کشوده کنید. ما نیت داریم به نزدیکی یگان اکاونت کشوده میکنیم. به همین خاطر. ارزو جان خوش آمدید. تشکر. سلامت باشید. و در آخر صحبت گفتنی هستم که به قول مولانا بیا تا قدر همدیگر بدانیم.